алайкум бародаро, хуш омадед ба канали Тинкафон Ҷайҳун. Бародаро, дар навор монем хеле домои наҳетажа гирифтем. Худо насиб карда боша. Фақат тавои дом балкомора ҳаминҷа якум этажора ҳамки хайтек палма бе лента задесем. Канал обуна шин, наворои баъдиша мепартоем. Худо насиб карда боша. Чӣ фасон меброям. Тинкафонам кадом минтақае ки набоша, худо хоҳад рафта мезанем. Алоқа бубуроед, номеро 918 35 45 20. худо хоҳад устои бо таҷриба мерем мезанем. фақат дастгирия фромӯш накунем. иншоалло ки наворои баъдирам мепартоем, мебинем бародаро. чӣ хеле меброям ҳамаш. худо хоҳад объёми калонай мебинед чӣ хеле меброям. иншоалло ки ин хели балконам як дутта задем пеш сеем шай. худо хоҳад бо дигарошам оли реклама мекунем, видео мекунем, мепартоем, мебинем. тикток, ютуб, инстаграм ҳаст. Тинкафон Ҷайҳун мезанед, худо хоҳад коромон меброяд ба сифати баланд тамоми минтақаи Тоҷикистон. 24 соат дар алоқаем радноё. Фақат буброед. Номеро 918 35 45 20 тариқи ватсап ё телефонӣ метавонед алоқа буброед. радноё дастгирия фромӯш намекунем. боқӣ саломат бошед.